шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аз мусодираи воситаи нашадори банкдона ва муомилоти ғайриқонунии пули қалбакӣ хабар медиҳад. кормандони ин шӯъбаи оперативӣ Икром Имомзода сокини шаҳри Конибодомро ҳангоми ба муомилот баровардани 14 килою 200 грамм банкдона ва 180 000 рубли қалбакии Федератсияи Россия дастгир карданд. коркарди ахборот ва гузарониндани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд боз як ҳолати муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор дар ҳаҷми калонро ошкор сохт. шаҳрванд Имомзода Икром Аъзам соли таваллудаш 1973 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Эргаш Шарипови шаҳри Конибодом ҳангоми ба муомилот баровардани мухаддароти намуди банкдона дастгир шуда аз борхалтаи ба ӯ тааллуқ дошта 14 килою 200 грамм банкдона дарёфту мусодира гардид. дар ҷараёни амалиёти оперативӣ бар замми воситаи нашадор аз гумонбаршуда Икром Имомзода 180 000 рубли қалбакии Бонки Федератсияи Россия гирифта шудааст, ки онро бар ивази 50 000 рубли аслӣ фурӯхтааст. пулҳои мусодирашуда 36 адад купюраи 5000 мебошанд ва аз рӯи шаклу намуд онҳо ба пулҳои аслии Бонки давлатии Федератсияи Россия монандӣ доранд ва бо истифода аз техникаи компютерӣ сохтакорӣ карда шуданд. гумонбаршаванда нишон додааст, ки ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ пулҳои қалбакиро ба даст овардааст ва барои ба муомилот баровардани он аллакай гумонбаршаванда соли 2017 дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. ҳамчунин Икром Имомзода дар Федератсияи Россия барои нашаҷалобӣ суд шудааст. дар маҷмӯъ чӣ дар Тоҷикистон ва чӣ дар Федератсияи Россия 12 соли ҳаёташ дар маҳбасхона гузаштааст. кирдори навбатии ислоҳнашавандагии ӯро нишон медиҳад. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаҳои 200 ва 281 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.